Ассалому алайкум. Э, чӣ додарам? Ҳами гирганом шакти пайдо мешавад. Ассалом, чӣ шумо бону? Соза чӣ? Саломатӣ. Раҳмат ака, меша. Мега соза ира бо ки гирифти акеси? И рости гап нав харидем ака. Мегӯй сум надорум, сум надорум, а? 170 ака. 170 та? Мегӯм ки қарз бите, ягон сума қарз бите, қарз наметӣ, а? Охи ака, аҷоиб гап мезанӣ, ака ҷурахон, қарза дар худут бутам. Э, хоҳарҷон, оста, хеле сахт напушура. О, дилш назана. И қарза дар худут медодем ака. Ира якҷо мегирифтем баъд охи. Не ки там балоҳӣ. Скаменкош айхича ака? Чӣ дошт? Скаменкош. Не, ай Мерседеса. Охи, ай худча. На худам мошин нава гирифти, скаменкош айхича набоша бу. Фасона яъне ки. Фасона айхича бо. Мегӯй драниш да Прадо. Оста пушен вай. Майла биши. Биши, биши, биши. Сахт нашид. Худо трам насиби ҳам мошин кунад. Насибат кунад, хоҳарҷон. Мегӯм ҳами қа мошин ҳам қа сума доди гирифтӣ. Баъд ҳами шишоша баъд сиёҳ намекунӣ ки баъд хеле бо базеб мешида. Ду симак дигар расход накардӣ ки шишоша сиёҳ шиша кунӣ. Э, биё ака. Э, ака. Қард ка? Қарм накард. Ман оинои ира ки сиёҳ кунам, о мардум ай куҷо медонад ки дар даруни чиай, кияй?